салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар чӣ намуд мошин дар кора мо дар муроҷиат кунем. Мо муддати кӯтоҳтар шумо дар амон мекунем. Ширкати мо ширкати Бовария намоянда дорем дар Душанбе. Метавонед ки бирен сума налиши биспорен. Ё ки Абдураҳмони Ҷомид ҳам ҳаста. Бачаҳои Абдураҳмони Ҷомид короче да пеши скори офиси мо ҳам ҳаста. Метавонед ки сума налиши биспорен. Чӣ намуд мошине дар шумо дар кора, ма ҳамира любой шарои мекунем. Ина Айсаки 2021 22 беҳаддашон фасонай дар шӯй бошам. И айса бешакшам девонаки бадан Мерседес. Инҷа ҳамин ҷои Мерседес будам. Пойнашам хай BMW.